Тадбирандешиҳои ҳамешагӣ ва ободониву созандагӣ дар пойтахти мамлакат боис гардид, ки симои шаҳри Душанбе сол то сол дигаргун гардад. Дар ин росто фаъолияти инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ низ як заминаи устувор дар ҷалби бештари гардишгарон ба қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе мегардад. Лоиҳаи QR роҳнамо яке аз ташаббусҳои муҳим дар роҳи табдили Душанбе ба яке аз марказҳои сайёҳии рақамии минтақа ба шумор меравад. Ин иқдом имкон медиҳад, ки таъриху фарҳанги пурғановати тоҷикон барои сайёҳони дохилию хориҷӣ тавассути технологияи муосир дастрас ва ҷолиб гардонида шавад. Бо мақсади рушди инфрасохтори сайёҳӣ, таъмини дастрасии шаҳрвандон ва меҳмонону сайёҳони хориҷӣ ба иттилооти боэътимод дар бораи имкониятҳои таърихӣ, фарҳангӣ, ҳамчун татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди иқтисоди рақамии соли 2025-2030, бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар пойтахти кишвар лоиҳаи инноватсионии QR роҳнамо таҳия ва амалӣ карда мешавад. Дар ин хусус қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе ба тасвиб расидааст. Лоиҳаи мазкур дар ҳамкорӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ таҳия гардида, ба сокинон ва сайёҳони дохилию хориҷӣ имкон медиҳад, ки тавассути скан намудани рамзҳои QR дар бораи 45 иншооти таърихӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии пойтахт бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ дар шакли матнӣ ва аудиоӣ дар портали расмии сайёҳии шаҳри Душанбе, Душанбе Travel, маълумоти муфассалро дастрас намоянд. Аломатҳои QR раҳнамо аз санги мармар омода шуда, дар назди ҳар иншоот насб мегарданд. Маълумоти муфассал оид ба ҳар мавзеъ дар портали расмии сайёҳии шаҳри Душанбе, Душанбе Travel, ҷойгир карда шуда, аз ҷониби коршиносон таҳия карда мешавад. Татбиқи лоиҳаи мазкур ба баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ, иттилоотонии сайёҳӣ, муаррифии таъриху фарҳанги пурғановати миллати тоҷик ва рушди туризми рақамӣ ва кам кардани ниёз ба роҳбаладони ғайритахассусӣ мусоидат менамояд. Лоиҳаи мазкур навгониест, ки барои осон намудани гашту гузори сайёҳон дар шаҳр ва беҳтар намудани фаҳмиши онҳо аз мероси фарҳангии миллати тоҷик равона гардидааст. Мувофиқи нақша, анҷоми пурраи лоиҳа ва насби ҳамаи аломатҳои QR раҳнамо то охири моҳи январи соли 2026 дар назар дошта шудааст. Ёдрас мешавем, ки чунин тадбирҳо дар пойтахт бори аввал набуда, чанд моҳи қабл аз ҷониби шӯъбаи рушди сайёҳии шаҳри Душанбе бо амалигардонидани як иқдоми 1500 акси ҷолибу диданӣ аз мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии пойтахтро, ки чор фасли солро инъикос мекунад, дар сомонаҳои интернетӣ ҷой доданд. Расмҳо дар харитаҳои рақамӣ ҷой дода шуда, бо ворид гардидан ба харитаи шаҳри Душанбе ва пахши тугма дилхоҳ маконҳои ҷаззобу дидании пойтахт бо маълумот ва расмҳои зебо пайдо мегардад. Бешубҳа, имрӯзҳо баробари ҳамаи соҳаҳои фаъолияти инсоният рушди технологияи муосир дар соҳаи сайёҳӣ низ бартариятҳои худро дошта, барои гардишгарон монеаҳои сайёҳатро аз байн мебарад. Бешубҳа, сайёҳии муосир бо технологияҳои инноватсионӣ зич алоқаманд аст, ки сайёҳатро қулай, шавқовар ва дастрас мегардонад. Дар ҷараёни ин равандҳо роҳандозии чунин тадбирҳои муосир муҳим ва саривақтӣ дониста мешавад.